соҳибкори бозори дӯстии ноҳияи ҷайҳун Бонӯ Рӯзиева ба ҳамкораш Парвиз Иномов ба муҳлати 6 моҳ 10 000 сомонӣ қарз медиҳад. чун муҳлати муқарраршуда сипарӣ мегардад ва Парвиз Иномов қарзи гирифтаашро бар намегардонад, Бонӯ Рӯзиева маблағи қарзи додаашро аз ӯ талаб менамояд. аммо Иномов бо ваъдаҳои дурӯғаш вақтро кашол дода қарзи гирифтаашро бар намегардонад. дар натиҷа Бонӯ Рӯзиева маҷбур мешавад ки барои ситонидани маблағаш бо аризаи даъвогӣ ба суд муроҷиат намояд. як-ду маротиба дари хонааш рафтам, имрӯзу пагаҳ кард, надод пула. охирин ба наздикии охирин маротиба хонааш рафтам, ба шаст ба ғазаб дахшномо якротои безеб кард, гу бира ман ягон 10 000 нагирифтам, ягон пул наметим, ба ҷое муроҷиат мекунем, ягон кас наметарсам, бира ягон чӣ коре мекунем бикун. гуфтагӣ гирифтагӣ. баъд барои ҳамин маҷбур шудам ки бо ариза ба суд муроҷиат кунам. муҳтарам суд, аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин 10 000 сомона аз ҳисоби ҷавобгар ба фоидаи ман рӯинда шавад. аммо ҷавобгар Иномов дар толори суд даъво мекунад ки ӯ аз Бонӯ Рӯзиева ягон сомонӣ қарз нагирифтааст, балки Бонӯ ӯро тӯҳмат карда мехоҳад аз вай маблағ ситонад. Парвиз Иномов мегӯяд: ман бо даъвогар чандон робитаи хуб надорам ва барои гирифтани маблағ умуман ба назди ӯ нарафтаам. дар куҷо ман сум гирифтагиам? дар бозор, дар нуқтаи савдомо. дар пеш ки? мои майбат омадӣ зора карди ки қарзидори сахтам, ҳамин хеле гуфтӣ? дурӯғ нагӯ, ман гуфтӣ гирифтагӣ нестам. ин баҳс аз тарафи суди ноҳияи ҷайҳун ҳал карда мешавад. баррасии парвандаи гражданӣ дар барномаи мурофиа. суд меояд, хоҳишмандам аз ҷой бархезед. марҳамат шинед. маҷлиси суди кушода эълон карда мешавад. баррасӣ карда мешавад парвандаи гражданӣ бо даъвои Мирзоева Бонӯ Рӯзиевна нисбати Инамов Парвиз Олимҷонович дар бораи ситондани маблағи қарз ба миқдори 10 000 сомонӣ. шоҳид Маҳмудов Раҳматҷон, хоҳишмандам то даъват шуданатон барои додани нишондод аз толори маҷлиси судӣ берун бароед. раиси кунанда Муҳиддинзода Баҳодур Бобохон, котиби маҷлиси судӣ Муқимиён Шаҳбоз, даъвогар Бонӯ Рӯзиева, ҷавобгар Парвиз Иномов, пристави суд Шаҳбоз Фозилов, шоҳид Раҳмат Маҳмудов. муҳтарам иштирокчони парванда тибқи талаботи моддаи 37, 43, 50, 58, 140 кодекси мурофиавии граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо ҳуқуқ ва уҳдадориҳои мурофиавиятон фаҳмонда дода мешавад. шумо ҳуқуқ доред парвандаро дар суд шахсан ё ба воситаи намоянда пеш баред, ба мавضӯъи парванда шинос шавед, аз он иқтибос ё нусха гиред, бояд ба рад намудан ариза пешниҳод кунед, далелҳо оваред, дар таҳқиқи онҳо иштирок намоед. дар бораи талаб карда гирифтани далелҳо ба суд дархост пешниҳод намоед. ба суд баёноти шифоӣ ё хатӣ диҳед, оид ба ҳамаи масъалаҳое ки дар ҷараёни муҳокимаи судӣ ба миён меоянд ваҷҳои худро пешниҳод намоед. муқобили дархост ва ваҷҳои дигар шахсони иштирокчии парванда норозигӣ баён намоед. нисбат ба санадҳои судӣ шикоят пешниҳод намоед ва аз дигар ҳуқуқҳои мурофиавӣ пешбинӣ намудаи қонунгузорӣ оид ба мурофиаи судии гражданӣ ва аз ҳамаи ҳуқуқҳои мурофиавие ки бароятон пешбинӣ шудааст бо виҷдонона истифода намоед. даъвогар ҳуқуқ доред асос ё мавзӯи даъворо тағйир диҳед, андозаи талаботи даъворо зиёд ё кам намоед, аз даъво даст кашед. ҷавобгар шумо ҳуқуқ доред даъворо эътироф кунед. тарафҳо метавонед парвандаро бо сӯзиши оштӣ ҳал намоед. даъвогар ҳуқуқи уҳдадориҳои мурофиавитан ба шумо фаҳмост? ҳуқуқи уҳдадориам фаҳмост ба ман. ҷавобгар ҳуқуқи уҳдадориҳои мурофиавитон ба шумо фаҳмост? марҳамат шуд. суд ба моҳиятан баррасӣ намудани парванда шурӯъ менамояд. аризаи даъвогӣ хонда эълон карда мешавад. даъвогар Мирзоева Бонӯ Рӯзиевна ба суд ба даъво нисбати Инамов Парвиз Олимҷонович дар бораи ситондани маблағи қарз ба миқдори 10 000 сомонӣ муроҷиат намуда, аризаашро чунин асоснок намудааст ки ӯ дар бозори шаҳраки дӯстии ноҳияи ҷайҳун аз соли 2009 ин ҷониб ҳамчун соҳибкори инфиродӣ шуда кору фаъолият мекунад. ҷавобгар Инамов Парвиз ки ӯро ҳамчун соҳибкор дар бозори ноҳияи ҷайҳун мешиносад, моҳи майи соли 2015 омада аз ӯ хоҳиш кардааст ки барои равнақ додани фаъолияти соҳибкориаш ба вай 10 000 сомонӣ қарз диҳад ва маблағи қарзро дар муҳлати наздик бармегардонад.
баъдан ӯ ба ҷавобгар маблағи 10 000 сомонӣ ба муҳлати 6 моҳ қарз додааст, аммо мутаассифона ҷавобгар дар муҳлати зикр гардида маблағи қарзи гирифтаашро ба ӯ барнагардондааст. дар давоми чандин карата муроҷиат кардаи ӯ ҷавобгар имрӯзу фардо гуфта ӯро фиреб карда маблағи пулиашро барнамегардондааст, ҳолон ки ҷавобгар аз маблағи қарзи гирифтаи ӯ соҳибкориашро равнақ додааст ва даромади хуб дорад. бинобар гуфтаҳои боло ва бо дастрасии моддаи 827-830 кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон аз суд хоҳиш намудааст, ки аз ҳисоби ҷавобгар Инамов Парвиз Олимҷонович маблағи қарз ба андозаи 10 000 сомонӣ ба фоидаи ӯ ситонида шавад. Инчунин аз ҳисоби ҷавобгар Инамов Парвиз Олимҷонович боҷи давлатӣ 70 сомонӣ ба манфиати ӯ бо тартиби бозгашт ситонида шавад. даъвогар марҳамат аҷотун хезен. оё шумо талаботи даъворо дастгирӣ мекунед? бале, талаботи даъвоямро дастгирӣ мекунам. ҷавобгар, оё шумо талаботи даъворо эътироф мекунед? اعتراف намекунам. марҳамат, шинед. суд ба пурсиши тарафҳо шурӯъ мекунад. марҳамат, даъвогар, баёноти шумо шунида мешавад. дар ҳақиқата ман дар бозори ноҳияи ҷайҳун, шаҳраки дӯстии ноҳияи ҷайҳун аз соли 2009 инҷониб ба соҳибкорӣ машғулам. ҳамин ҷавобгарам Иномов Парвизам дар ҳамон бозори шаҳрак нуқтаи савдо дошт, савдо мекард. ман ҷавобгара ҳамчун ҳамкор, ҳамчун соҳибкор мешиносем, якдигара дастгирӣ мекардем. аз бозори корвони шаҳри Душанбе бор меовардем, савдо мекардем, оборот медодем. ҳамчун ҳамкор, соҳибкор мешинохтамаш. як-ду маротиба айма пул қарз кард, як бор ба миқдори 3000 сомон гуфт додамаш, як бор ба миқдори 5000 сомон гуфт додам. яки маблағҳоро дар вақти соаташ гардонда дод. тахминан охирин маротиба моҳи майи соли 2015 буд ки омад илтимос кард ки апай бону қарзидори сахтам барои бизнеса оборот доданам 10 000 сомон дар кор май. аз сум гирифтагӣ нестам, таҳмат накардам. 10 000 сомон талаб кардаем. ман дар боварин ки буд, одами боварӣ ки буд, нуқтаи савдош дар ҳамсоягим ки буд, бовар кардам 10 000 сомона додам ба муҳлати 6 моҳ. инаки 6 моҳ гузашт, қариб 1.5 сол шид гузашт, муҳлаташ намеёра. як-ду маротиба дари хонаш рафтам, имрӯзу пагаҳ кард, надод пула. охирин ба наздикии охирин маротиба хонаш рафтам, ба шаст ба ғазаб дахшномо якротои безеб кард, гӯ бира ман ягон 10 000 нагирифтам, ягон пул наметим, ба ҷои муроҷиат мекунем, ягон кас наметарсам, бира ягон чикоре мекунӣ бика. гуфтагӣ гирифтагӣ. баъд барои ҳамин маҷбур шудам ки бо ариза ба суд муроҷиат кунам. тарам аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин 10 000 сомона аз ҳисоби ҷавобгар ба фоидаи ман рӯйнда шавад. кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 187 оқибати риоя накардани шакли оддии аҳди хатӣ. риоя накардани шакли оддии аҳди хатӣ тарафҳоро аз ҳуқуқи дар мавриди баҳс ҷиҳати тасдиқи аҳд ва шартҳои он аз истинод ба баёноти шоҳидон маҳрум менамояд, вале онҳоро аз ҳуқуқи овардани далелҳои хатӣ ва далелҳои дигар маҳрум намесозад. ҷавобгар, баёноти даъвогара шиниден? шунидам, тасдиқ мекунем ро? савол дорем ба даъвогар? савол дорам. марҳамат, саволтон чӣ? рӯш ка апай бону дар куҷо мааш сум гирифтагиам? дар бозор, дар нуқтаи савдому. дар пеш ки? мои май буд омади зора карди ки қарзидори сахтам, ҳамин хеле гуфтӣ? дурӯғ нагӯ, ман гуфтӣ, гирифтагӣ додам. нестам. савол доред бо марҳамат? Не, ҳурмат мекунам. хуб, даъвогар, оё байни шумо ва ҷавобгар дар хусуси додани қарз шартномаи қарз тариқи нотариалӣ баста шудааст ё не? не, тариқи нотариал шартнома набастем. тариқи нотариал дар хусуси додани маблағи қарзтон аз ҷавобгар забонхат талаб карда гирифтед ё не? муҳтарам суд бино бар сабабе ки як-ду маротиба ман ира пул додагӣ будам, дар вақташ дода буд мешинохтамаш, барои ҳамин боварӣ кардам, ай забонхатам нагирифтам, шартномаи нотариалиам набастам. марҳамат, даъвогар ба ҷои худ шинед. марҳамат, ҷавобгар, баёноти шумо шунида мешавад. муҳтарам суд, ман дар ҳақиқатан то соли 2015 ҳамчун соҳибкор кор мекардам, апай бонуро мешинохтам, ҳамчун ҳозиам боша апай бону то ин вақта дар бозори шаҳраки ҷамоат дӯстӣ кор карда соҳибкориашо пеш мебарад. ман бошам баҳс кардагим корро, мо пеш аввал қатиш якҷоя мерафтем бозори нами корвони шаҳри Душанбе,
савдо якҷоя бор мегирифтем меомем ҳамдигарфаҳмӣ буд бани хидму як ду маротиба пеш омадам гуфтамаш ки апай бону сум дар кора як бор 3000 сомон гирифтам болои фоизаш гуфт болои фоизша додам бори дига 5000 сомонӣ гирифтам болои фоиз қади додамаш мебахши муҳтарам су фоиз нагирифтам процент нагирифтам дурӯғ гирифта гуфти ку додам пул адо гирифтам процент нагирифтам дар ин масъалае ки муҳтарам суд 10000 сомон мегам ман умуман гирифтагӣ нестам ит як таҳмата ҳақиқатан ман як бор шоҳид дорам омадам пурсидам надодам рафтам дигар набояд рӯзи аввал аҳд бастан пас аз бастан намебояд шикастан нишон доди ҷавобгара шинидед тасдиқ мекунам тасдиқ намекунам ба ҷавобгар савол доред дорам бале дорам марҳамат моҳи май омади зора ка ҳами барои чи бас карди бозора савдора барои чи бас карди бизнес барои дуда натунистам қарзидор кишти ба пеши мо омаде ки 10000 битида бизнес ма оборот битима баъд чо имрӯз отказ мекунӣ апай бону омадам ман шоҳид дорам дар пеши раҳматчои туфли фурӯш уна ҳаст маҳмудов раҳматчо туфли савдо мекунад файродш кардам дар шоҳидиам 10000 додам имрӯз ба кала намегирӣ инсоф дорӣ мегам ман гирифтагӣ нестам апай бону як бор омадам гуфтам савол надорам муҳтарам омадам гуфтамаш сум 10000 сомон те гуфт ки бачаам касалай надорам марҳамат шинед баҷӯз пайдарҳамии таҳқиқи далелҳо муайян карда мешавад муҳтарам иштирокчиёни мурофиаи судӣ фикри худро дар бораи пайдарҳамии таҳқиқи далелҳо баён кунед даъвогар фикри шумо ба ихтиёри суд ҷавобгар ба ихтиёри суд суд фикри тарафҳоро шунида дар ҷояш таъин кард пайдарҳамии таҳқиқи далелҳо аз пурсиши шоҳидон оғоз карда шуда ва дигар далелҳо таҳқиқ карда шаванд суд ба пурсиши шоҳидон шурӯъ мекунад пристави судӣ хоҳиш мекунам шоҳид маҳмудов раҳматҷонро даъват намоед шоҳид маҳмудов шумо тарафҳоро мешиносед бо онҳо чӣ муносибат доред пеш якҷоя савдо мекардем даъвогар шумо шоҳидро мешиносед мешиносам ҷавобгар шумо шоҳидро шоҳид маҳмудов оид ба ҳолатҳои вобаста ба парванда ки бароятон маълум аст ба суд баёнот диҳед тарафҳоро муддати чанд сол аст ки мешиносам пеш якҷоя савдо мекардем ҳозира хай иномов парвизҷон фаъолияти соҳибкориша баҳс кардагиай апай бону хай қати якҷоя кор карда истем моҳои май соли 2015 буд ҳангоми гузаштанам дар бозори шаҳраки дӯстӣ апай бону ба наздиш файрод кард гуфт ки биё омадам ки дар нуқтаи савдош иномов парвизҷон шиштагиай гуфт ки шумо ҳамчу шоҳид мегзаред ки ман ами кира иномов парвизҷона 10000 сомонӣ қарз метиҳем баъд дар ҳузури ман апай бону ба иномов парвиза 10000 сомонӣ додад иномов парвиз 10000 сомона гирифта рафт чӣ ба дурӯғ мегӯяд ман кай сум гирифтагим 10000 сомон ҷавобгар хоҳиш мекунам тартиби мурофиаро вайрон накунед марҳамат шинед давом тиҳед дигар ягон маълумот надорам ки 10000 сомона баргардона додак надод дигар ягон маълумот надорам кодекси граждании ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 827 шартномаи қарз тибқи шартномаи қарз як тараф ба тарафи дигар пул ё ашёи дорои аломати навъи муайянро месупорад ва қарзгиранда уҳдадор мешавад ки ба қарздиҳанда ба таври якдафаина ё давра ба давра маблағи қарзро баргардонад
даъвогар марҳамат нишондоди шоҳида шиниден? Шнидам. Тасдиқ мекунен? Тасдиқ мекунам. Ягон савол дорен шоҳида? Савол надорам. Савол надорен. Марҳамат шинед. Ҷавобгар шумо нишондоди шоҳида шиниден? шунидам, тасдиқш намекунам. Ягон савол дорен шоҳида? Саволш дорам. Марҳамат, саволтон метин. шумо мегӯед ки 10,000 сомон доде, ҳами апай бону чид мешавад ки ҳами қаша бигемада? апай бону хола духтар май бачи ана диде муҳтарам суд, ё хеш таборӣ дорам, мара тӯҳмат кесан, дурӯғ мегӯям. Дорем бо ягон саволи дигар? Ягон кас тӯҳмат намекунам. Гирифтай 10,000-ра. Марҳамат Бармегардам. шинед, нестам. даъвогар шумо. Савол дорен ҷавобгар шоҳида? Не, дига савол надорам. марҳамат шинед. марҳамат, шоҳид шумо метавонед дар толори маҷлиси судӣ гузашта шинед. далелҳои парванда эълон карда мешавад. аризаи даъвогӣ дар бораи ситондани маблағи қарз ба миқдори 10,000 сомонӣ варақаи кори 3-4, нусхаи шиносномаи даъвогар варақаи кори 5, нусхаи шиносномаи ҷавобгар варақаи кори 6, нусхаи патенти даъвогар варақаи кори 7, маълумотнома аз ҷои истиқомати даъвогар варақаи кори 9, маълумотнома аз ҷои истиқомати ҷавобгар варақаи кори 10. муҳтарами иштирокчиёни парванда, шумо метавонед барои пурра кардани маводҳои парванда таклифҳои худро пешниҳод намоед. Ягон пешниҳод доред? Муҳтарам суд, ягон пешниҳоди илова надорам. Шумо ҷавобгар? илова надорам. суд фикри тарафҳоро шунида дар ҷояш таъин кард. таҳқиқи далелҳо хотима ёфта эълон карда шавад. суд ба музокираҳои судӣ шурӯъ менамояд. марҳамат, даъвогар барои баромад кардан ба шумо сухан дода мешавад. муҳтарам суд, дар ҳақиқатан ҳамин моҳи май 2000 соли 2015 ман 10,000 сомон ба ҳамин ҷавобгара додагиам парвиза ва талаботи даъвома дастгирӣ мекунам. аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин 10,000 сомони аз ҳисоби ҷавобгар ба фоидаи ман ситонида шавад. марҳамат, метавонед шинед. ҷавобгар, марҳамат, баромади шумо гӯш карда мешавад. ман агар апай бону сум қарз мегирифтам ба маблағи 10,000 сомон, ман соҳибкориамро давом медодам, оборот медодам. Не ки ба сабабе ки гирифтагӣ нестам, тӯҳмат мекунам. бинобар аз ин аз шумо хоҳиш дорам ки даъвои даъвогар рад карда шавад. муҳтарам иштирокчиёни мурофиа, доир ба баромадҳои кардашуда луқмапартоӣ доред ё не? даъвогар? Надорам. ҷавобгар шумо? надорам. музокираҳои судӣ ба охир расида эълон карда мешавад. суд барои қабули ҳалнома ба хонаи алоҳида меравад. хушмандам аз ҷой бархезед. кодекси граждании ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 830 ӯҳдадории қарзгиранда оид ба баргардонидани маблағи қарз. қарзгиранда вазифадор аст ба қарздиҳанда маблағи гирифтаашро тибқи муҳлат ва тартиби пешбинӣ намудаи шартнома баргардонад. агар муҳлати баргардонидани қарз дар шартнома пешбинӣ нагардида бошад, он бояд аз ҷониби қарзгиранда дар муҳлати 30 рӯз аз рӯзи пешниҳод намудани талабот аз ҷониби қарздиҳанда баргардонида шавад. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. ҳалнома эълон карда мешавад. ҳалнома аз номи ҷумҳурии тоҷикистон суди ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон дар ҳайати раискунанда муҳиддинзода баҳодур бобохон бо котибии муқимиён шаҳбоз дар маҷлиси ошкорои судӣ парвандаи гражданиро бо даъвои мирзоева бону рӯзиевна нисбати инамов парвиз олимҷонович дар бораи ситонидани маблағи қарз ба миқдори 10,000 сомонӣ баррасӣ намуда бо дастрасии моддаҳои 198, 203 кодекси мурофиаи граждании ҷумҳурии тоҷикистон суд ҳал кард. даъвои мирзоева бону рӯзиевна нисбати инамов парвиз олимҷонович дар бораи ситондани маблағи қарз ба миқдори 10,000 сомонӣ бинобар беасос буданаш рад карда шавад. нисбат ба ҳалнома аз рӯзи супоридани нусхаи асосноки он ба тарафҳо дар муҳлати 1 моҳ ба коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои граждании суди вилояти хатлон тавассути ҳамин суд шикояти кассатсионӣ овардан мумкин аст. раискунанда имзо муҳиддинзода баҳодур. марҳамат шинед. муҳтарам иштирокчиёни мурофиа, муҳтавои ҳалнома ба шумо фаҳмост? даъвогар? ба ман фаҳмост. ҷавобгар, муҳтавои ҳалнома ба шумо фаҳмост? муҳтавои ҳалнома ба ман фаҳмост. маҷлис судӣ шуда